Кия, кия? Биё, биё, биё. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадед. Хуш омадед. Хуб, тинҷе. Чӣ хизмат? Ман ҳамин таърифҳои шуморо бисёр фаҳмидагиём. Ҳаминҷо пеши шумо омадам, ака. Як бор медидем. Киро медидам, дар куҷо медидам? Охе фол медиден, ака. А, фол, фол. О, фол бугу. А, чи ай? Ани картай медони, а? Карта, карта, карта. Тринка бозӣ карда метонӣ? Не. Наметонӣ? Не. Дурука чи? Не, наметонам дурака. Дурукарам наметонӣ? Не. Ман фақат девочка бозиро метонам. Девочка бозиро? О. И девочка бозӣ кори шумо нест, ай. Кори мо ай девочка бозӣ. А кори шумо мальчик бозӣ ай. Фаҳмидӣ? Ана. Як бор ку бинен, ака, ҳамин ояндаи ма чӣ гап мешида бошад? Чӣ ном доред? Гавҳар ном дорам. Гавҳар, бисёр номи хушрӯ доштӣ. Бисёр номи хушрӯ доштӣ. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Оҳо! И рӯшноиро би, и файза, и бараката би, и рақсу бозиро би. Э, хоҳари азиз, бахтат хандид. Ба наздикӣ шавҳар мекунӣ. Ай, ростӣ? Ами ҳафтои ами меомадагӣ шавҳар мекунӣ. Рост мегӣ, охи? Соҳиби се фарзанд мешӣ. Э, во! Ҳо. Нағз ку? Конечно, нағз. Не, ман ҳамин фаҳмидагиам дар бораи шумо рост мега гуфтан. Тамом, ҳами карта дар ҳами номтонро Гавҳар гуфтен, гуфтен, ин ҳами задем, биромадем, ина. Айёвон ай гуфти, ака? Гуфтем, гуфтем. Дар ҳақиқат не ки хурсанд шидам, ака, раҳмат. Саломат бошен. Ба ҳамин ҳаққи кортон, ака, чанд сум мешава, ака? Ҳаққи кормон? Ҳо. Охи, хоҳарҷон, мо ҳами дуракаву тринка ҳақмона меёвем. Ҳами хубтар мешид, ки мо бисёр вар нағз мебинем. Вар медони, а? Не, ака, ма иёша намефаҳмам. Ба ҳар ҳол, сафедӣ чанд сум бутум, охи, ака? Ака, хоҳарҷон, мо ба навси бад нестем. Ҳамин чизе ки ай дилтон бирорем, қабулай. Дар ҳақиқат ба таърифҳо меарзидӣ, неки. Нахай, ҳамиро бигир, ризо ҳасти, ака, охи? Мегӯм, ки бисёри бад нестай. Ягон чиз да чӣ бите? Э, не, раҳмат, ака. Охи, насиб ириби. куна. Ириби. Насиб куна, ай таҳти дил бировардам. Қабулай? Раҳмат, ҳо. Э, Ҳо, ташаккур. раҳмат. Роҳи сафед, барори кор. Майли, раҳмат. Вақте ки фарзанддор шудем, ба хабар гирем бо. Ала. И вақтҳои охир клиентам кам шидай. Ягон кас айран зада боша. Дурӯғ бисёр гуфтем, дурӯғ бисёр гуфтем. Дурӯғ одамиро кунад бевиқор, дурӯғ одамиро кунад шармсор. Дурӯғгӯра ягон кас нағз намебинад. О, ягон клиент омад чи? Кия, э? Биен, биен, маълумат, биен, биен. Мальчик бозӣ кун. Тинҷай, хоҳар? Ҳамаш айби ту шид. Ман ҳаминҷо пештом дудум, дар ёдат ҳаст? Не, дар ёдум нест. Чӣ қадар дар ёдат нестай? Кай омода буден шумо? Ман я тақрибан 4 сол пеш омдудум, дар ёдат ҳаст? Э, хоҳар, ин рӯзо пеши ман миллион одумо меяд, ман ай куҷо дар ёдум Э, ман мемонам? дар рӯи миллион одумои ту чӣ кор дорам? Ту ҳамин ҳар як гупе маро гуфтӣ, дар ёдат ҳастай? Не, охи, чӣ гуфта будум ма тара? Ту маро гуфта будӣ, ки Ҳа? соҳиби шавҳар мешӣ, Ҳа? соҳиби сета фарзанд мешӣ. О, нағз ку? О, чӣ ҷои нағзишай ҳамиҷа? Ҳа? Соҳиби се фарзанд ку шидам. О, нағз ку? О, чӣ ҷои нағзишай, охи? Соҳиби се фарзанд ку шидам. Ҳа? О, соҳиби шавҳар кай мешам? И и картон кӯҳна шидаю. Хуш омадӣ, бачам. Хайнам хеле, бобиҷон, охи мо ҳамин одам кофта гаштем. Яъне ки худат ана коригар кофтесам. Коргар кофтеси? О, коргар. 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 Ҳоли аку, бачам, хата чӣ хели коригар дар корай? Ана коригире бош, ки ана арақ нахӯраву духтарбозӣ накунад, а мода. Ҳами хели бача бачаи ма. О, барои ҳам мо гуфтем, ки ҳам гуфтан, ки ҳам Бачи бо мерган гуфтан ами хе кор ко мехо Россия барои су фаҳмидем ами адрес кити омдем бобиҷон. Ана қанда туза. Не ки ин ами хе бисёр бачаҳое ки ами Россия меран ку хе мо ака ҳамҷо кор мекунем ва мекунем. Ана айби худшон бисёр ай бачаҳора. Ин мисол меран. Аввал хе кам-кам ба ами яке арақхӯрӣ да омӯхта мешаванд. Баъди арақ ба кам-кам духтарбозӣ да омӯхта мешаванд, да боби? Вақте ки арақхӯрӣ мисоли гап духтарбозӣ ки омӯхта кишидӣ, дига пул ҷамъ кардан наметавонӣ. Ин оила ки мегиранд, мегӯянд ки рафтем гудет мекунем. Чӣ мерем? Гудет, гудет. Гудеткунӣ меран, гудеткунӣ. Яке бачам моам гудет мекардем. Чӣ хел? Дар давраҳои ҷанги бузурги ватанӣ бачам. Чӣ хел, чӣ хел? Мо ҳам гудет мекардем. Мана мо хеле гудет мекардем. Вақте ки фашист зада-зада ба танк меовардем, ана ба солдато ҳамон як ҷое мешидему ура гуфта гудет мекардем. Ана ки бача мо гудет мекардему фашист мегирехт. Мо гудет мекардему фашист мегирехт. Мо гудет мекардему фашист мегирехт. Як гудет мекардем да. Фаҳмидем боби. Ӯ гудети шумо аи гудет фарқ дора камтара. Ои гудети мо ай гудети шумо фарқ дора. И фарқ дора, як каме фарқият дора бобиҷон. Ба гудети шумо ягон ҷода фоида меёра? Не, ки фоида намеёра, фақат зарар меёра. Ҳамо одаме ки ойлик мегири ку, зарари ҳамо айдаи. Гудет мекунӣ, на ки зарар меёраш ойлик шида хуи. И гудети мо ку, даже СССР да фоида оварда буд. Хай нами бобиҷон, аку бачат ки ҷода кай меёхи чӣ хеле кинем. Ҳамин мада ҳамин асос ки ҳамин арақ нахӯра бача. Ҳамин бача омад ё ки ниомад охи? Ягон тамлиси садқашам. Ина бачаро ҳамин хел тарбияи кардагием ки бачам? Ин бачама тамоман тамоман бачам арақ намехӯрад. Ҳай, он бача хеле нест, ин намондеса. Соқи қадар лабрез кун. Зонмай ки туғён парварад. Ан бачимай, бачимай. Ана бачам ҳамин хел бачаро тарбия кардагием ки ӯ арақа намехӯрад. Вайда. Баъд қаду қоматшам ҳамин ту хушрӯе ҳастае ки дар вақти сохтмон кран дар кор намешавад. Фаҳмидам, ӯ дар дасташ чие вай? Ба чи бачи хона бесавғот меомадай? Не савғот нест, вай ким чӣ хеле омадеса, вайро биби боби? Масти фазояд ғам барад, шодӣ диҳад ҷон парварад. Афтол задаиши чӣ бало? Боби? Лабай. О гуфтӣ бачима арақа бас када, арақа бас када. Ина мастай ку? Бачима арақа бас кардай. О бай чие? Арақа бас кардай, коньяк мехӯрад. Набро, набро. Берун офтобая. Офтоб мезана сарат гарангай. Э мардак, бо мас омадӣ ту ҳа? Э и чӣ рӯзи сиги сиёҳай? И чӣ аҳволай рӯзи дур аз маст алкаш дар қидай кӯча мегарди? Як чӣ гапай? Э ту сини ман нагуфтӣ ки ман мерам Россия кор мекунем, ям хона мехарам, мерем алоҳида зиндагӣ мекунем. Туро инами ҳолат бош ку, ту ям наскиам намехарӣ, фаҳмидӣ? Там дим дофина чӣ барои холмон гирифтӣ овардӣ? Ҳа? И қадар дурӯғ кон, и қадар фиреб кон, ман бовар кида хесону гуфтум таки одамеш ки ту не да. Эй чӣ гапай ҳа? Мегум ай куҷой омадӣ? Бира, ҳамонҷо бира. Гап нест. Э бесирмо омадесам, янгар маро ҷавоб дод. Асали ман, ма шукри худо се дар хона ремонт кардагӣ. Телевизорҳои плоски, қолиноро намегӣ, қолинои қимат партофтагӣ, ҳама чи ҳаст, холодильник, мошин хонада Лексус дорум. Фаҳмидӣ ҷани ман? И бо ха шукри худо бо подавон дорум ман, гов, мол, буз ҳаст, ҳама чи ҳаст. А ягон чи камбуд нестам, на ки асали ман як чи мефурам бигида. Савол шумо дада. Ҳамин шумо модари фарзандаи ман мешед? Ҳо, мешам. Ити ки бошам рафтем хона ки буду ко тока зиқ шидам.